ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Инак дар шаҳри Мински ҷумҳурии Беларус бозиҳои ҷоми рушд 2025 шурӯъ гардиданд, ки дар он дастаи мунтахаби 17-солаҳои Тоҷикистон ҳам иштирок мекунад. хуб дар гурӯҳи А дастаҳои мунтахаби Беларус, Тоҷикистон, Академияи Бразилия ва ҳамчунин Ӯзбекистон мавқеъ гирифтанд. Дар гурӯҳи Б бошад дастаҳои мунтахаби Эрон, Қазоқистон, Россия ва Озарбойҷон. Бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон, бозии аввалинаш бо дастаи мунтахаби Беларус соҳибони майдон оғоз ёфт. Футболбозони мо дар ин вохӯрӣ ба назари ман он қадар бад бозӣ накарданд ва тавонистанд ки як бозии хубе нишон диҳанд, аммо дар ҷараёни бозӣ камбудиҳо ҷой доштанд. ҳоло бубинед футболбозони дастаи мунтахаби Беларуса чӣ гуна ба ҳуҷум мегузаранд. Марко Раҷини идомаи омодагиро ба бозиҳои ҷоми Осиё маҳз дар ҳамин ҷо мегузаронад ва бозингаронро аллакай ҳайати асосиро инҷо ҷудо хоҳад кард. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Беларус аст зарбаи ниҳоят қавӣ ва ҳисоб дар дақиқаи 48 боз мешавад. Андрей Луцкович ҳисобро боз кард. дарвозабони мо Абубакр Раҳмонқулов бисёр ҳам маҳорати олӣ нишон дод тӯбро баргардонид, аммо дар ин ҷо хатти дифои дастамон ба камбудӣ роҳ дод. ҳоло бубинед ин зарбаи хеле моҳирона аз ҷониби Малчанд буд, Игор Малчанд, ва ҳоло зарбаи бисёр сахтро Абубакр баргардонид, аммо дар ин баробар Андрей Луцкович ба ин тӯб пеш аз ҳама расид ва тӯбро вориди тӯри дарвоза кард. дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ҳамин ҳайати Абубакр Раҳмонқулов, Садриддин Сатторов, Мустафо Ҳасанбеков, Муҳаммад Назриев, Насрулло Ашурализода, Аҳмадҷон Шоев, Баҳодур Назарзода, Зариф Зарифзода, Рамазон Бахталиев, Абдулло Иброҳимзода ва Абдусамад Меликмуродов дар бозӣ буданд. аз оғози бозӣ дар майдон буданд ва дар нимаи дуюм ҳам футболбозони мо хуб бозӣ карданд. бозиашон беҳтар буд. ҳоло бубинед инҷо дар ин даврае ки ҳоло ин бозиро тамошо мекунем, боз як ҳуҷуми дигари ҳоло Андрей Луцкович, боз як гузариш, боз як зарбаи дигар. инҷо хеле Илия Вяренч хуб бозӣ мекунад, вале дар мавриди охир тавред мебинем футболбозони мо гузариш ҳоло аз ҷониби Илия аст, партобаш ҳам назаррас буд, аммо инҷо бозигари дигари ин кишвар Максим Сакута тӯбро ба самар намерасонад ва тӯб аз болои дарвоза ба беруни майдон меравад. ҳоло як бори дигар идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Беларус аст. боз инҷо футболбозони ин даста ивазшавиҳо буд. Снапков ин зарбаро мезанад, рақами ҳафтум, ва бинед ба бозигари мо бармехӯрад. инҷо маҳз Абдулло Иброҳимзода буд ва қариб гол шуд. аммо инҷо мо як тӯбро хеле моҳирона ба тӯри дарвоза равон кардем, аммо тавре мебинем довари вохӯрӣ инҷо як ташаннуҷ ҳам буд. довари вохӯрӣ ин тӯбро ба инобат нагирифт. Парвиз Бобоназаров зарбаи хуб зад ва баъдан бубинед Садриддин Сатторов ҳам тӯбро ба самар расонид. ҳоло ин зарбаи ҷаримавӣ аст, иҷроишаш хеле хуб, аммо дар ҳолати нобозӣ Муҳаммад Назриев ҷой дошт ва ин тӯб ба инобат гирифта нашуд. ҳуҷумҳои пай дар пайи футболбозони мо анҷом ёфтанд, аммо бенатиҷа, ва дар ин баробар бибинед ки бозиҳои дигар ҳам баргузор гардиданд. дастаи мунтахаби Эрон аз Қазоқистон 0-2 мағлуб шуд. Россия Озарбойҷонро 3-0 паси сар гузошт ва Ӯзбекистон бар Академияи футболи Бразилия бо ҳисоби 3-1 ба ғалаба комёб шуданд ва имрӯз бозиҳои дигар баргузор мешаванд. соати 1 ба вақти Тоҷикистон, яъне 13 Ӯзбекистон бо Тоҷикистон бозӣ мекунад, Қазоқистон бо Озарбойҷон, Россия бо Эрон ва Беларус бо Академияи Бразилия имрӯз бозиҳои даври дуввумро мегузаранд. ин бозиҳо чун дирӯз шурӯъ шуд, рӯзи 21 ба анҷом мерасад. ҳоло боз як гузариши хуби футболбозони дастаи Беларус, боз як имконият буд, аммо хати дифои мо инҷо хуб бозӣ кард. бубинед дарвозабони дастаи мунтахаби Беларус Александр Александрович ҳам инҷо бисёр хуб дарёфт ҳамлагарро, аммо зарбае ки инҷо зада шуд аз ҷониби Даниел Чарека аз майдон берун рафт. ба ҳар навъ ин бозии аввал аст ва мо имрӯз бо Ӯзбекистон як бозии дигар дорем. мақсади асосӣ албатта инҷо ҳарчанд ғалаба ҳаст, ҳоло боз бубинед як ҳолати бисёр пурхатар аст. дарвозабони мо Абубакр Раҳмонқулов имрӯз маҳораташ хеле олӣ буд ва ин тӯбҳоро тавре мебинем бо душворӣ баргардонид ва ҳаминро гуфтам ба маврид аст ки
натиҷа 1-0 ҳеҷ гап надорад. инҷо мо бозиҳои таҷрибавӣ мегузонем, омода мешавем ба бозиҳои ҷоми Осиё ки ба наздикӣ шурӯъ мегарданд.